ҳазор раҳмат ба духтурони ваҳдат, духтурони ҳисор, табибони истиқлол. фарсандҳоям дар ҷои пок, тоза, озода айни ҳол буд. Амир вақте ки дароҷа ки будем хеле баланд буд, яъне ки мактаб, боғча аз хона хеле дур буд, барои мо дастрас набуд. Имконияти фарзандро масалан дар боғчаам надоштам. Ростии гап дар ин ҷо худоро шукр ки дар назди хонаву айни ҳол боғча аст. Духтарак меравад дар боғча, масалан бо ҳамсолои худ бозӣ мекунад. аз як тараф мақсад корда меравам мисол, аз як тарафи дига мақсад дарсо. Леки роҳбарияти донишгоҳ ва роҳбарияти мақсад маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ҳама вақт дастгирӣ мекунам.